хадамоти федералии амнияти Русия аз боздошти гурӯҳи даҳшатафкан дар навоҳии пойтахт хабар дод, ки гӯё мехост дар марказҳои тиҷоратии Маскав амалҳои террористӣ анҷом диҳад. Дар ин бора хабаргузории Интерфакс рӯзи 14 август гузориш дод. Ба гуфтаи хабаргузорӣ, хадамоти амният як шаҳрванди Русия ва 3 шаҳрванди Осиёи марказиро боздошт кард. номи боздоштшудаҳо эълон нашудааст, аммо ба гуфтаи хадамот якеи онҳо гумоштаи гурӯҳи тундравии Давлати Исломӣ, дигаре созандаи маводи тарканда ва 2 нафари боқимонда террористҳои маргталаб буданд. 3 апрели соли равон дар пай таркиш дар вагони метрои Санкт-Петербург 14 нафар кушта ва 50 нафар захмӣ шуд. Аз рӯи ин ҳодиса 10 нафарро дастгир карданд. Тафтишот сокинони Қирғизистон бародарон Аброр ва Акрам Азимовро ташкилкунандаи ҳамла ба метро мешуморад. Рӯзи 19 апрел хадамоти федералии амнияти Русия навори боздошти Акрам Азимов дар Маскавро пахш кард. Модари Азимов боздошти ӯро саҳнасозӣ номид ва гуфт, ки чанд рӯзи пеш аз ин кормандони хадамоти амнияти миллии Қирғизистон писари ӯро аз бемористони хусусии уш берун оварда ба хадамоти махсуси Русия супурданд. Охири моҳи июл боздоштшудаҳо аз шиканҷа дар зиндони махфии ФСБ шикоят карданд. Вакили онҳо Дмитрий Динзе гуфт, ки баъди ин кормандони хадамоти махсус Аброр Азимовро маҷбур карданд, ки шикояти худро дар мавриди шиканҷа бозпас бигирад, вагарна худаш ва наздиконаш кушта мешаванд. ФСБ борҳо аз боздошти таҳризони эҳтимолии амалҳои террористӣ хабар додааст. охири моҳи июл 7 шаҳрванди Осиёи марказӣ бо иттиҳоми ҳамлаи эҳтимолӣ ба Петербург боздошт шуданд. моҳи ноябри соли 2016 ФСБ 10 нафарро боздошт кард, ки гӯё мехостанд силсилаи харобкориҳоро дар Маскаву Петербург анҷом диҳанд.